Салом алейкум хонандагони азиз, имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи дарси 22-ро меомӯзем ки мавзӯи имрӯза бахшида мешавад ба ҷамъ ва тарҳи бисёр аъзогиҳо. Биёед якчанд қоидаҳои асосӣ ва мафҳумҳои асосиро ҳамроҳи шумо дида бароем. Мафҳуми якуми асосии мавзӯи имрӯзии мо бахшида мешавад ба қоидаи кушодани қавс. Биёед ин мафҳумро ҳамроҳи шумо дида гузорем ки дар слайд онҳоро шумо дида метавонед. Агар пеш аз қавс аломати плюс омада бошад, ҳангоми кушодани қавс аломати ҳамаи ҷамъшавандаҳои он нигоҳ дошта мешавад. Агар аломати минус омада бошад, ҳангоми кушодани қавс аломати ҳамаи ҷамъшавандаҳо ба муқобилашон иваз карда мешавад. Хулоса, сумма ва фарқи ду бисёраъзогӣ боз бисёраъзогист. Баъзан лозим меояд ки баръакс бисёраъзогии додашуда ҳамчун сумма ё фарқи бисёраъзогиҳо навишта мешавад. Агар ин маврид қавсҳоро аз рӯи қоидаҳои зерин тартиб додам лозим аст. Қоида: агар пеш аз қавс аломати ҷамъ навишта шавад, ҳамаи аъзои қавс ба аъзои аломатҳояшон навишта мешавад. Агар тарҳ навишта шавад, аломати ҳамаи аъзоҳои қавс ба муқобилашон иваз карда мешавад. хонандагони азиз, ин мафҳумҳоро бо мисолҳо шарҳ медиҳем. Мисоли якум. Дар шарти мисоли якум чӣ омадааст? Суммаи бисёраъзогиҳои 4х куб минуси 5х минуси 7 ва х куб минуси 8х тартиб дода ба шакли бисёраъзогии стандартӣ нависед. Шарти мисолро менависем. Бояд суммаи бисёраъзогиҳои дар слайд овардашударо ҷамъ кунем. Яъне 4х куб минуси 5х минуси 7 ва ҷамъи х куб минуси 8х-ро ҷамъ ва тарк намоем. Барои ҷамъ ва тарк намудани ин ифодаҳо қавсҳоро дар аввал мекушоем ва натиҷаҳоро ҷамъ ва тарк мекунем. Пеш аз қавси якум аломати он ҷамъ аст, пас аломатҳои дохили қавс тағйирнопазир мешаванд. Минуси 5х минуси 7 ҷамъи х дар дараҷаи 3 минуси 8х баробар. Дар натиҷа 4х куб ҷамъи х куб ифодаҳои монанд мебошанд. натиҷаи он 5х кубро медиҳад. минуси 5х минуси 8х бошад ба минуси 13х баробар ва дар ниҳоӣ минуси 7ро қайд мекунем ки ин мисоли якум ба ҳисоб меравад. мисоли дуюмро дида мебароем. дар шарти мисоли дуюм чӣ омадааст? фарқи бисёраъзогиҳои 5y квадрат минуси 9 ва 7y квадрат минуси y ҷамъи 5ро тартиб дода ба шакли бисёраъзогӣ нависед. 5y квадрат минуси 9 минуси 7y квадрат минуси y ҷамъи 5. барои ин амалро иҷро намудан қавсҳоро мекушоем ва чунин ҳосил мекунем. 5y квадрат минуси 9 минуси 7y квадрат минусро бо минус зарб кунем плюс ҳосил мешавад y, минусро ба плюс зарб кунем минуси 5 ҳосил мешавад. пас ифодаҳоро сода мекунем. ифодаҳои монандиро ҷамъ ва тарк мекунем. дар инҷо 5y квадрат ва минуси 7y квадрат монанд мебошанд. минуси 2y квадрат минуси 9 минуси 5 бошад ба мо минуси 14ро медиҳад ва инчунин ҷамъи y-ро низ қайд мекунем. аз рӯи зиёдшавӣ мо бояд тартиби онро дигар нависем, яъне минуси 2y квадрат ҷамъи y ва дар ниҳоӣ минуси 14ро ҳосил мекунем ки ҷавоби мисоли дуюм ба ҳисоб меравад. мисоли сеюмро дида мебароем. дар шарти мисоли сеюм чӣ омадааст? ба бисёраъзогии шакли стандартӣ табдил диҳед. дар инҷо ду мисол дода шудааст ки онҳоро ҳамроҳи шумо дида мебароем. мисоли якум ба 1 ҷамъи 3a ҷамъи a квадрат минуси 2a. дар мисоли б бошад 8n дар дараҷаи 3 минуси 3n квадрат минуси 7 ҷамъи
8n дар дараҷаи 3 минуси 2n квадрат дода шудааст. барои иҷро кардани ин мисолҳо мо бояд онҳоро ҷамъ ва тарк кунем ва дар натиҷа чунин ҳосил мекунем. 1 ҷамъи 3a ҷамъи a квадрат минуси 2a. барои ҷамъ ва тарк кардани ин бисёраъзогиҳо қавси якумро бетағйир мегузорем. 1 ҷамъи 3a ҷамъи a квадрат минуси 2a ҳосил мешавад. аз ин ҷо a квадратро менависем ки дар ин ҷо ифодаи монандӣ надорад. 3a минуси 2a бошад, ҷамъи a ҳосил мешавад ва инчунин ҷамъи якро ҷамъ мекунем ки ин мисоли a ба ҳисоб меравад. биёед мисоли b-ро дида бароем. барои мисоли b қавси якумро бетағйир мегузорем, барои ки қавси якум аз аломати плюс иборат аст. b-ро менависем 8n куб минуси 3n квадрат. азбаски қавси дуюм аз аломати минус оғоз карда шудааст, ё ки пеш аз қавс аломати минус ҷой дорад, ҳангоми кушодани қавсҳо аломатҳои онҳо тағйир меёбанд. 8n куб ҷамъи 2n квадрат ҳосил мешавад. дар натиҷа ифодаҳоро сода мекунем. 8n куб минуси 8n куб онҳо сода карда мешавад, яъне ихтисор мешаванд. минуси 3n квадрат ҷамъи 2n квадрат ба минуси n квадрат баробар аст. ва инчунин адади минуси 7ро низ менависем ки ин мисоли ба ҳисоб меравад. мисоли дигарро дида мебароем. дар шарти мисоли дигар чунин омадааст: исбот кунед ки ифодаи додашуда ба минуси 7 баробар мебошад. онро қайд мекунем. мисоли чорум a квадрат минуси 5ab минуси 7 дар дохили қавс минуси 3ab ҷамъи дар дохили қавси дигар 2ab минуси a квадрат. бояд исбот кунем ки қимати ададии он ба минуси 7 баробар аст. барои иҷро кардани ин мисол онро ҳал мекунем, яъне қавсҳоро мувофиқи қоидаи дар боло буда зикр гардида онҳоро мекушоем ва ифодаҳои монандии онҳоро ҷамъ ё тарк мекунем. қавси якумро мепартоем. a квадрат минуси 5ab ҳосил мешавад. қавси дуюмро низ мепартоем ки аломати минус оғоз шудааст. минуси 7 ҷамъи 3ab ва қавси сеюмро низ мепартоем. ҳангоми партофтани қавси сеюм аломати дохили қавс бетағйир навишта мешавад ва дар натиҷа чунин ифодаро ҳосил мекунем. a квадрат бо аломати ҷамъ, a квадрат бо аломати тарк ислоҳ мешавад, яъне ҳангоми ҷамъ кардани ду ададҳои муқобил ё ифодаҳои муқобил мо адади нолро ҳосил мекунем. минуси 5ab ҷамъи 3ab ҷамъи 2ab онҳо низ ифодаҳои монанд ё ки як азогиҳои монандиро ташкил медиҳанд. минуси 5ро ба 5 ҷамъ кунед, инчунин ба 0 баробар мешавад. пас ин ифодаҳо низ ислоҳ карда мешаванд ҳангоми ҷамъ кардан. пас ба мо танҳо адади минуси 7 боқӣ мемонад ки ин ҷавоби ин мисол ба ҳисоб меравад. пас мо дар мисоли 4 исбот кардем ки сумма ва фарқи бисёраъзогиҳои додашуда ба минуси 7 баробар аст. мисоли панҷумро дида мебароем. дар шарти мисоли панҷум чунин омадааст: чунин бисёраъзогии m-ро тартиб диҳед ки ҳангоми онро ба баробарӣ гузоштан айният ҳосил шавад ва он чунин намуд дорад. онро қайд мекунем. m ҷамъи дар дохили қавс 5x квадрат минуси 2xy баробари 6x квадрат ҷамъи nxy минуси y квадрат. чӣ хеле ки аз тарзи ҳал кардани муодила бармеояд, барои ёфтани адади номаълум мо бояд аз як тараф ба тарафи дигар ифодаро гузаронем. азбаски дар ин ҷо m бисёраъзогии номаълум аст, пас барои ёфтани m аз тарафи рости муодила тарафи чапи онро тарк мекунем, яъне 6x квадрат
جمع nxy مینوس y کوادرات ifade 5x کوادرات مینوس 2xy رو ترک کنیم. برای این قاید میکنیم m برابر 6x کوادرات جمع nxy مینوس y کوادرات مینوس 5x کوادرات مینوس رو با مینوس ضرب کنیم پلوس حاصل می شود 2xy. در نتیجه m برابر است به 6x کوادرات با مینوس 5x کوادرات ifade های مانند می باشند. پس از 6 5 رو ترک کنیم x کوادرات حاصل می شود. از 9xy 2xy یعنی 9xy جمع 2xy به ما 11xy رو می دهد و در نتیجه ifade آخران باشد از مینوس y حاصل می شود که این نتیجه یا اینکه جواب مثال پنجم به حساب می رود که به ما طلب کرده شده بود. مثال ششم رو دیده می براییم. در شرط مثال ششم چی آمده است؟ ifade رو ساده کنید و در زیر ifade زیرین داده شده است. y کوادرات مینوس 1 از 7 y مینوس 3 از 2 در قوس دیگر 0 از 3 y کوادرات جمع 4 مینوس در قوس دیگر 2y مینوس 7 از 2. برای اجرا کردن این مثال ما قوس ها رو میکشاییم و آنها رو جمع و ترک میکنیم. یعنی y کوادرات مینوس 1 از 7 y مینوس 3 از 2 از بس که در پیش قوس علامت منفی موجود است آن را میکشاییم و داخل قوس علامت ها را عوض میکند. این در قوس دیگر نیز چنین ifade داده شده است. مینوس با مینوس پلوس حاصل می شود و در نتیجه ifade های مانندی آن را جمع و ترک میکنیم. y کوادرات با مینوس 0 از 3 y کوادرات مانند می باشد. از 1 0 از 3 را ترک کنیم 0 از 7 y کوادرات باقی میماند. مینوس 1 از 7 با مینوس 2 نیز مانندی دارند. نتیجه آن به مینوس 3 از 7 y برابر است. مینوس 3 از 2 مینوس 4 و 7 از 2 آنها ifade های مانند می باشد. پس مینوس 3 از 2 مینوس 4 مینوس 7 از 2 و پلوس 7 از 2 آنها را ما اصلاح میکنیم یعنی آنها به صفر برابر میشن. پس جواب آخران مثال 6 به 0 از 7 y کوادرات مینوس 3 از 7 y برابر می شود. خوانندگان عزیز با همین موضوع ما به آخر رسید. برای مستحکم کردن موضوع به شما یک چند مثال و مسئله ها پیشنهاد کرده می شود که آنها را باید اجرا کرد. خوانندگان عزیز با همین موضوع امروزی ما به انجام رسید. خیر تا درس آینده موفق باشید.